хонаи пиронсолон ва маъюбони деҳаи Батош дар шаҳри Турсунзода оид ба тадбирҳои иҷрои фармоиши қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазаму самарабахш дар солҳои 2018-2019 якчанд корҳоро ба анҷом мерасонад. ҳамаи хобгоҳҳо аз таъмири капиталӣ бароварда шуда барои бошандагон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. муассисаи мазкур дорои 4 шӯъбаи умумӣ ва 1 шӯъбаи барҷомондагон мебошад. ҳамчунин дар назди муассиса дар масоҳати 2 гектар замин хоҷагии ёрирасон ташкил карда шудааст ки дар он кормандони муассиса ғалладона, пиёзу картошка, помидору бодринг ва дигар намуди зироатҳо кишт менамоянд. то имрӯз дар анборҳои муассиса аз ҳисоби ин замини ёрирасон маводи хӯрока захира карда шудааст. айни ҳол коргарони ошхонаи мо аз боғҳои муассиса шарбатҳо тайёр карда истоданд аз олуча ва зардолу. мо бо помидор, қаламфури булғорӣ, бодиринг, картошка, пиёз, каду, боинҷон ва дигар зироатҳое ки дар заминҳои муассиса мавҷуданд, қисман ошхонаи ҳамин муассисаро бо ин сабзавоту мевагиҳо таъмин мекунад. аз рӯи маълумотҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва дар ҳамкории соҳибкорони маҳал ба ҳамаи бошандагони ин ҷо ҳамеша сару либос ва маводҳои хӯрока кӯмак карда мешавад. дар муассисаи давлатии хонаи интернати пиронсолон маъюбони шаҳри Турсунзода 187 нафар пирону барҷомондагон зиндагонӣ мекунанд. дар муассиса 3 маҳал хӯроки гарм дода мешавад. дар назди муассисаи хоҷагии ёрирасон мавҷуд аст ки дар ин ҷо мо ҳамаи заминҳоро киштикор кардага ҳастем. аз он ҷумла гандум, пиёз, картошка, чеснок ва дигар чизо мо пурра заминҳоро кордага ҳастем. дар муассиса тамоми шарту шароит хуб аст. ман миннатдории худро ба ҳукумати шаҳри Турсунзода, ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ки доим аз ҳолу аҳволи бошандагони мо доим хабар мегиранд. маъмурияти ин ҷо дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро сармашқи кори худ намуда тамоми чораҳоро баҳри дуруст нигоҳубини истиқоматкунандагон амалӣ мегардонанд. шукри давлати истиқлолият аст ки хонаи пиронсолон ва маъюбон рӯз то рӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ободу зебо мегардад. кормандони ин ҷо дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро сармашқи кори худ намуда тамоми чораҳоро баҳри ободу зебо гардонидани хонаи пиронсолон ва маъюбон амалӣ мегардонанд.